дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз зимистони тӯлонии оянда ва вобастагӣ аз ғизои хориҷӣ изҳор доштанд. қатъи ваколати Бахтовар Сафарзода дар парлумон вазифаи нав гирифт. фарзаши тоҷикӣ боздошт ва ҷаримаи ронандаи қоидашикан. пизишки рус иштибоҳи нафароне ки мубталои коронавирус ҳастанд ифшо кард. натиҷаи ноамниҳо дар қарабоғи кӯҳӣ, манзилҳои харобгаштаи сокинон аз тиру туфанг. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам Мюниса Тамлоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо фаъолони ноҳияи рӯдакӣ аз зимистони сарду тӯлонӣ ҳушдор доданд. роҳбари давлат дар мулоқот масъалаи омодагӣ ба зимистонро махсусан таъкид карда афзуданд, тибқи пешгӯии мутахассисони зимистони дар пеш истода сарду тӯлонӣ меояд. бинобар ин зарур аст ки ба масъалаи дар ҳар як оила захира кардани маводи озуқа, сӯзишворӣ ва омода намудани муассисаҳои иҷтимоӣ, шабакаҳои барқ ва роҳҳо эътибори аввалин дараҷа дода шавад, изҳор доштанд президенти мамлакат. сарвари давлат аз вазъи феълӣ дар ҷаҳон зикр намуда таъкид карданд ки бояд вобастагии тоҷикистон аз ғизои хориҷӣ коҳиш дода шавад. зарур хонданд ки барои таъмини мардум бо озуқаи истеҳсоли худдӣ чораҷӯӣ карда шавад. хусусан шароити имрӯзаи иқтисодиёти ҷаҳонӣ моро водор месозад ки ҷиҳати ҳарчи бештар бо маҳсулоти озуқаи истеҳсоли худдӣ таъмин намудани аҳолӣ ва кам кардани вобастагӣ аз воридоти маводи ғизоӣ мунтазам чораҷӯӣ намоем, изҳор доштанд президенти мамлакат. ваколати Бахтовар Сафарзода, роҳбари гурӯҳи ҳизби халқи демократ дар палатаи поёнии парлумонии кишвар қабл аз муҳлат қатъ карда шуд. дар ин бора аз дастгоҳи маҷлиси намояндагон изҳор доштанд. бинобар иттилои манбаъ, ваколати Сафарзода бинобар таъин шуданаш ба вазифаи намояндаи комилҳуқуқи парлумони Тоҷикистон дар ассамблеяи байнипарлумонии кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил қатъ шуд. Бахтовар Сафарзода номзади ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ду маротиба таи солҳои 2015 ва 2020 вакили маҷлиси намояндагон аз ҳавзаи Вахш интихоб гаштааст. ном бурда доктори ҳуқуқ буда дар гузашта мудири кафедраи ҳуқуқи инсон ва ҳуқуқшиносии муқоисавии факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва муовини ректори Донишгоҳи миллии Тоҷикистон оид ба илм буд. ӯ узви кумитаи маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба қонунгузорӣ ва ҳуқуқи инсон буда, шурӯъ аз 7 апрели соли 2015 ба сифати гурӯҳи вакилони ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардидааст. раёсати корҳои дохила дар шаҳри Душанбе ҷавонеро боздошт намуданд ки дар шоҳроҳи пойтахт худравашро бо мисли қаҳрамони филми «Фарсаж» ҳай мекард. навори бо суръати баланд ва муқобили самт ҳаракат кардани як ронанда дар роҳи автомобилгарди шаҳри Душанбе ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфт ва баҳси гармиро ҳам ба миён овард. корбарон тарзи мошин рондани ин ронандаро ба филми «Фарсаж» шабоҳат дода, аз кормандони пулис даъват намуданд ки нисбати чунин ҳолатҳо тадбирҳои лозима андешида шаванд. зимнан раёсати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе хабар медиҳад ки аз рӯи навори мазкур ронандаи қонуншиканро боздошт намуданд. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар пойтахт муайян намуданд ки номбурда Пиров Аҳлиддини 25 сола сокини ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ мебошад. бо назардошти ҳолати мазкур нисбати номбурда бо моддаи 325 қисми 4 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шуд. ҳамзамон ҷиҳати минбаъд ба чунин қоидавайронкунӣ роҳ надодан ба таври қатъӣ огоҳонида шуд. мутахассиси рус мегӯяд, мубталоёни маризии коронавирус набояд ба худдавоӣ машғул шаванд, балки ҳатман барои гирифтани табобати сареҳ ба пизишк муроҷиат кунанд. умдатарин иштибоҳи нафарони гирифтор ба маризии коронавирус ин саривақт муроҷиат накардан ба духтур мебошад, мегӯяд Виктор Зуев, мудири шӯъбаи микробиологии сироятҳои ниҳонии институти Гамалея. Зуев ба тамоми шаҳрвандон муроҷиат намуда дархост кард ки ба ҳеҷ ваҷҳ ба худдармонӣ машғул нашаванд, балки баръакс ҳарчи зудтар бояд ба мутахассис муроҷиат кунанд. агар вазъи саломатиятон беҳад вазнин аст ва мадори то беморхона рафтанро надоред, зуд мошини ёрии таъҷилиро даъват кунед, афзудааст Зуев.
зимнан намояндаи Роспотребнадзор Наталья Пшеничная мегӯяд, Русия пас аз чанд ҳафтаи оянда ба баландтарин қуллаи авҷи марезии коронавирус мерасад. Ном бурда изҳори умедворӣ кард, ки мавриди нави сурятшавӣ ба COVID-19 аз 9000 ҳолат дар як рӯз зиёдтар сурат намегирад. зимнан ӯ қайд кард, ки сатҳи афзуншавии теъдоди мавридҳои нави гирифторшавӣ ба ин дард аз худи сокинон вобастагии калон дорад. даргириҳо миёни нерӯҳои Арманистону Озарбойҷон дар қаламрави минтақаи баҳсии Қаробоғи кӯҳӣ ҳамоно идома дорад. санаи 27 сентябр дар қаламрави ҷумҳурии эътироф нашуда даргириҳо оғоз шуданд. Арманистон ва Озарбойҷон ҳамдигарро дар доман задани низоъ гунаҳкор карданд. ҳар ду кишвар ҳамдигарро дар ҳамла ба қаламрави якдигар муттаҳам мекунанд. дар ҷараёни даргириҳои ахирӣ миёни ду ҷумҳурии Қавқози ҷанубӣ даҳҳо нафар аҳолӣ бегуноҳ ҷон додааст. ин гуна даргириҳои шадид дар Қаробоғи кӯҳӣ аз соли 1994 мушоҳида нашуда буд. он замон даргириҳо хомӯш шуда буд, аммо баҳс идома дошт. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо танзиятиву хонободиро хоҳонем. хайр. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз санаи 2 октябри соли 2020 ҳаво дар шаҳри Панҷакент офтобӣ пешгӯӣ карда мешавад. ҳаво рӯзона 15-17 дараҷа ва шабона 13-16 дараҷа гарм мешавад. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз санаи 2 октябри соли 2020 чунин муайян кардааст. $1 амрикоӣ 10 сомонию 32 дирам, 1 евро 12 сомонию 14 дирам, 1 рубли русӣ 1 сомонию 33 дирам.